Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи пресс-конференсияи Саймумин Мадиев ё ин ки Сайкача гап мезанем. Мо барои шумо як видеои ҷолиб омода кардем. Аз ҳамин хотир лайка шатақати занед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. вохӯрии Георгий Гаглаев бо Саймумин Мадиев дар ташкилоти Эркаев Батл баргузор гардид. Сараввал соҳиби ташкилот ва ҳам барандаи барномаи Арена ба Георгий савол дод ки ҳама гуна хайп ҳозир дар дасти Метро Люблино мебошад ва агар ту дар ин муҳориба ғалабаро ба даст биёрӣ, ин номи туро баланд мебардорад ва ту метавонӣ хайпи ӯро аз дасташ кашида бигирӣ. Нақшаҳои ту дар ин муҳориба чӣ гуна аст? Дар ҷавоб Георгий Гаглаев гуфт ки ман барои ин дар ин ҷоям ки майдони Аренаро битарконам, худамро нишон бидиҳам. Оиди рақиб ҳеҷ чизи бад гуфтанӣ нестам, чунки ҳеҷ муносибати баде надорам ва мо танҳо дар даруни қафас ба ҳамдигар душманем. Ман инҷо барои бонуси хуб омадаам ва омодаам як ҷанги хуберо пешкаш тамошобинон гардонам. Пас аз он Сергей ба мураббии Сайкача Ризван Ашурмамадов савол дод ки эҳсоси яку якбора машҳур шудан ва дар ҳама ҷо баромад кардан чӣ гуна буд. Дар ҷавоб Ризван Ашурмамадов гуфт ки то ин ҳолат моро аллакай дар варзиши поп ММА мешинохтанд, чунки дигар шогирдони ман баромад мекунанд ва ин хайпи тоза аст. Ман танҳо ин гуна хайпро мехостам ва ин хайп даст ба даст шуд. Боз Ризван илова кард ки рости гап дар шаҳри Москва ғайр аз ҳукуматдори шаҳри Москва ва Владимир Путин ҳама ба мо занг заданд. Шахсан ба худи ман навистанд. Бисёр касон айни ҳол мехоҳанд бо ӯ биҷанганд. Ба ман занг мезананд, менависанд. Ман ин хайпро рости гап дар худам тамоман эҳсос намекунам. Аммо Сайкача бошад инро эҳсос кард, чунки тиктоки ӯ қариб 300 000 обуначӣ дорад. Боз дар Инстаграм шумораи обуначиҳои ӯ ба 40 000 нафар мерасад. Хайпи ӯ дар ин аст ки дар давоми 10-15 рӯз ӯ дар ММА кӯчагӣ, пас аз он хайп файтинг, пас аз он гӯштини тарзи озод, пас аз он хардкор, хулоса дар давоми 15 рӯз 6-7 ҷанг гузаронд. ҳамчунин Сергей боз савол дод ки шумо рақибонро интихоб мекунед ё ин ки шумо бо ҳамон арзише ки пешниҳод мекунанд муҳорибаро қабул мекунед. Дар ҷавоб Ризван гуфт ки барои Сайкача айни ҳол ба навор гирифтан ва бо блогерон ҳамсӯҳбат шудан мушкил аст ва ман мехоҳам ки ӯ ба ҳама камераҳо ва наворҳо одат кунад, мақсад мусоҳиба карда тавонад ва вориди ҳамин система гардад. ҳамчунин Ризван дар бораи чӣ гуна ин ҷангро қабул кардан ҳарф зад. ӯ гуфт ки мо дар кадом мусобиқа будем ва ташкилот маълумотҳои Георгиро ба мо фиристод ва ман гуфтам ки ӯ вазнашро баробар карда метавонад. Гуфтанд ки бале. Ман гуфтам ин тавр бошад, мо ин ҷангро қабул мекунем. ҳамчунин пас аз ин муҳориба мо боз арзиши ҷангро нигоҳ карда ҷангро қабул мекунем, гуфт Ризван Ашурмамадов. Пас аз ин ҷангварон бо ҳамдигар рӯбарӯ вохӯрданд. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки ин муҳориба аллакай баргузор шудагӣ аст ва ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғалабаро ба даст овардааст? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. ва пас аз он бошад Саймумин Мадиев маҳорати худаш, яъне усули даромадро нишон дод. пас аз ин бошад Георгий низ усули худашро нишон дод. ба шабакаи мо агар обуна нашуда бошед, обуна шавед, чунки абзори тоҷикии ин муҳориба ба наздикӣ пешкаши шумо мегардад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша бо шабакаи Taj MMA бошед. то видеои навбатӣ, хайр. Дастпӯшако даст да некафатанда, душмани тоҷик удара қапатанда, ҳаракат ба пеш қати каманда, ҷони мадахеш ҷонам амватанда, парчами тоҷики боло и сарда и фахре ма бародарам.